Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародарои азиз, имрӯз дар як бора хостем суҳбат кунем. Бародаро, барои ҳамаи шумо маълум аст, дар бораи кароматулло бародармон, яъне Қара Пранк. Шумо ҳаматон медонед, ки ҳози ҳамин бародар дар ин хел мушкилӣ аст. Биен як ҷо сарҷамъ шем, ҳамин бародарро дастгирӣ кунем. Худованд айёдурон бибараш. Шумо дидестем, ки душмани каса ба уҷа набара. Ям як бародари мо ҳаст. хай дидестем, ки бародаро барои мелечи кор, камтари кор, ин бародара ина то 5 сола ҳози гуфтестанаш. Худованд сабраш да. Ин кори шӯхӣ нест, бовар кунед. Барои камтари кор ягон хулиганӣ накардай, ягон каса назадай, ягон хай як шӯхӣ кардастай. барои ҳамин шӯхиш 5 солаш гуфтестам. Ба ҳамин хотир дар ҳаққаш дуо кунед, худованд сабраш диҳад. Брат, биқаб, иншоаллоҳ мо қатитем. Аллоҳ нигаҳат дора. Мо як бародарро равон кард будем. Дар ҳақиқатан ин бародар номаш манӯчерай, инаи канали ҳамин бародарай. Ҳамин бародар рафта буд, 2 бор рафта буд. Адвокатиша занг зада буд, адвокатиша ҳамон адресаша гуфта буд, рафта буд. Ишонаш надоданд. Хай шумо худтон медонед. Ишон надоданд ҳамин бародарро. баъд гуфтае, ки на самом деле адвокатиш гуфтае, ки мисол ай тарафи шумо нестае дастгирӣ. Ба ҳамон хотир биен дар байни ҳамин калазардо тембули ҳози ҳамин қадар овоза шидагиай, ҳамин қадар ба ҳамин дараҷа ба ҳамин ҷо рафтагиай. Ӯ хичам дора, бисёр шиносо дора. ҳам калазард, ҳам каласияш ҳастае. Ӯро вести не уже қариб мешиносаш. Ба ҳамин хотир биен биқапем бародаро, ҳамин бародарро озод кунем, бибурем ҳамин дурун. ҳамин қадар мақсад дорем, ҳамин қадар ният дорем бародаро, тамом. Дар ҳаққаш дуо кунед, худованд сабри ҷамилаш диҳад, Парвардигор падару модарашро сабр диҳад. Иншоаллоҳ ҳамаш нағз мешавад. Брат, мо қатитем. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад.